Барои 10 шаби охири моҳи мубораки Рамазон ҳар шаб фақат як дирам, як сомон, як доллар ё ҳар миқдоре ҳаст, як ба андозаи тавоноият садақа бидеҳ. Агар садақаи шумо ба шаби қадр рост ояд, гӯё 1000 моҳ, яъне 84 сол садақа додаед. Дуввум, ҳар шаб ду ракат намози шаб, таҳаҷҷуд бихон. Агар намози шумо ба шаби қадр рост ояд, гӯё 1000 моҳ, яъне 84 сол намози таҳаҷҷуд хондаед. Севум, ҳар шаб се бор сураи Ихлосро, Қул ҳуваллоҳу аҳадро бихон, ки агар ин кор ба шаби қадр рост ояд, гӯё 1000 моҳ, яъне 84 сол Қуръонро ҳар рӯз хатм кардаед. Ва агар ҳатто аз ин гуфтаҳои моро натавонистед, метавонед ҳамин наворро ба дӯстони худ равон кунед, то ки онҳо иҷро бикунанд ва дар ҳамин савоб шарик ҳастем. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.